салом дӯстони азиз, хуш омадед ба канали NECATOP. тамошобинони гиромӣ, автори ин видеоҳое ки ҳозир шумо хоҳед дид мегӯяд ки Япония ин аз ҳама давлати мистикӣ мебошад ва ӯ илова мекунад ки ҳамаи ҳамон видеоҳое ки шумо дар YouTube мебинед ба монанди ҷин дар камера ғалтӣ ё ин ки арвоҳ 90%-ашон қариб ки аз Япония ба мо меояд. Аз ҳамин сабаб Японияро мешавад бо дили пур гуфт ки аз ҳама давлати мистикӣ ва ваҳшатангез мебошад. Масалан, шумо медонед ки дар Япония ҷангале ҳаст ки дар он ҷо агар касе дарояд ба худкушӣ даст мезанад. Ҳозир ман ба шумо бошад то 5 видеоро нишон медиҳам ки дар он ҷинҳо афтиданд ва ҳамаи ин видеоҳо бошад дар Япония ба навор гирифта шудааст. Хоб, баъд я рекламачаи хурдакак видеоро сар мекунем. Дар канал ҳатман обуна шавед, дастгирӣ кунед бо лайкҳоятон. Рафтем. шумоён танҳо дороҳои табиро пешкаш мекунад. Шумо аз мӯйҳои нолозим ранҷ мекашед ё дар муҳоҷират аз дарди миёну пову даст, хунукзадагӣ, простатит, сус будани мардонагӣ, асаб ва рехтани мӯйсар ранҷ мекашед? Пас барои сифати хубро ба даст овардан танҳо ба ин рақамҳо тамос гиред. Эпидемияумная паста барои боқувват кардани бадан ва мардонагӣ, шахсоне ки фарзанддор намешаванд, зинда кардани сперма, хунук гирифтагӣ, рак кашидани пойҳо, худро дар вақти ҳамхоба шудан боқувват ҳис кардан ва ҳавсаларо баланд кардан. Мехоҳед ҳамсаратонро ризо гардонед то 45 дақиқа алоқаи ҷинсиро дароз кунед ва ҳам худатон ҳаловат баред. Пас ба шумо ин видеоро тавсия медиҳем. Фрэнк крем самюнван барои шахсоне ки иштиҳон надоранд, хароб ҳастанд ва мехоҳанд вазн гиранд. ҳамчунин барои варзишгарон низ пешниҳод карда мешавад. хилба ҳадиси паёнбар аст ки ба 100 дар даво дорад. барои санги намак ва хунукзадагӣ гурда. равғани мурча барои нез кардани мӯйҳои нолозим. ин видео дар болои боми баландошёнае ба навор гирифта шудааст. ин ҷавонон бошанд ба болои бом баромаданд ва хостанд ки ҳар гуна видеоҳоеро барои ёдоварӣ наворгирӣ кунанд ва ба онҳо муяссар мешавад ки чизеро ба навор гиранд, чизеро ки онҳоро шокӣ мекунад ва дигаронро ба таҳлука меандозад. хуб тамошо мекунем ки онҳо чиро ба навор гирифтанд. дар объективи камера гӯё ки ба силуэти духтар касе худро аз болои бом ба поён мепартояд. албатта ин бениҳоят саҳнаи даҳшатангез аст. хуб тамошобинони гиромӣ, шумо дар ин бора чӣ фикр доред? Дар комментария фикрҳоятонро нависед. дар навори навбатӣ ягон чизи ғайриоддиро қариб ки нахоҳед дид, ба сабаби оне ки медонед ки ҳамеша блогерҳое ки охотники за призраками мегӯянд, онҳоро яъне шикорчии ҷинҳо, онҳо ба ҳар хел биноҳои вайроншуда ва фарсудашуда мераванд ва мехоҳанд ки ҳаққалан чизеро ба навор гиранд ки дигарон ба чашми худ дида натавонанд. ин блогерҳо низ омаданд дар ин бинои кӯҳна ҳар чизро ба навор гирифта истоданд. онҳо дар назари аввал ҳеҷ чизро худашон надиданд ва баъде ки видеоро тамошо карданд такроран, албатта ки баъди дидани видео онҳо дар даҳшат афтиданд. худатон шоҳид ҳастед ки ба онҳо муяссар шудааст ки силуэти шахсеро ба навор бигиранд ки дар паси девор гӯё ки ба онҳо нигоҳ дорад. хоб, мегузарем ба видеои навбатӣ. чӣ гунае ки мебинем мактаббачагон дар Япония қатор истоданд ва ба фикрам суруди миллияшонро хонда истоданд ва оператор бошад онҳоро наворгирӣ дорад. дар назари аввал ягон чизи ғайриоддиро нахоҳем дид ва агар мо ба ин видео диққат диҳем, хуб мебинем ки аз ҳама охир дар паси инҳо боз як силуэти гӯё ки шахсе истодааст ва ба монанди онҳо таъзим мекунад. тамошобинони гиромӣ, шумо дар ин бора чӣ фикр доред? ба мисли ҳамешагӣ ман фикрҳои ақидаи шуморо дар комментария интизорам. хоб, мегузарем ба видеои навбатӣ. тамошобинони гиромӣ, чӣ гунае ки мебинед рӯзноманигоре дар роҳ кор карда истодад ва ногаҳон аз паси он як сояе дар дохили ин бино дида мешавад ва дар ҳамин ҳолат духтар бошад аз ҳуш меравад. чӣ гунае ки баъдтар аз духтар мепурсанд, худи ӯ мегӯяд ки гӯё ки касе сахт ба сараш задааст, аммо дар видео чӣ хеле ки мебинем касе нест. хуш, тамошобинони гиромӣ, шумо чӣ фикр доред? ин тасодуф аст ё ин ки ба ӯ ҷин ҳамла кард?
住む人々の多いこの閑静な住宅街を暗い雰囲気が包んでいます。一体この事件はいつまで人々に不安を与え続けるのでしょうか。警察には一日も早いтамошобинони гиромӣ, ман ба таври максималӣ садои ин видеоро хомӯш мекунам, чунки шумо сахти бад натарсед. Ва як чизро ёдрас мешавам, ки ин наворот дар бинои кӯҳнае ба навор гирифта шудааст, ки ин бино дар вақташ беморхонаи бемориҳои рӯҳӣ буд. Хуб, дар бораи ин видео ягон чиз намегӯям, фақат тамошо кунед. Агар шаб бошад, хоҳиш мекунам, ки ин видеоро гузаронед.